аввалин Toyota Camry 6 2021 сол дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем ки рости гак ва бигем бавордаро 2018-19 шамо бисёртар барои шуморо мепартофтем ва ҳамин ҳафта 2020-21 ша ба навор гирифтаем барои шуморо пешкаш мегардонем аз он ҷумла ҳамин Camry ки шумо дидестен 2021 солае ҳама каса тамошо мекунем фикрҳоятонро менависонем ва лайк монданро дар видео фаромӯш намекунем саломат бошен ҳама каса ба тамошо мегзарем Toyota Camry бародаро Camry 6 2021 сол 26 моҳагӣ шаҳр ки 2021 объёми 3.5 қадди 301 лошадка дорад 301 лошадини сила дорад бензини холия ана касои дар маъқул мешавад бародаро тамошо мекунем хай маъқултон шавад номра кам мешавад бо барои шуморо бештар маълумот мекунанд ана 5 та камера یکی فونکسیونی که در 21 در همین هست هم داور شوی که так кузнецова масалан чия так электропакет абагреф лифт ана намаги 1000 гаштагиш 1000 пробег дора хобардоро функсияи ки дари ҳастай ана ҳангоми ки қафо наздик мешавад мошини хича автоматӣ бера мекунанд круиз контрол климат контрол так монитори калон автомат аст старт-стоп автопилот ҳама навротро дора потолокаш панорамаҳай абагреф лифт хуб Online gefahren wird. اون اگه خفان میگم اگه خفان یک بینه سالن پیش تو پاک زافولی فلای اما نعرف دورا اون چند سوختی اکا؟ خب 433,000 میگن نمره اکا همونم هم پیش نمره همون نشان خب زنگ بزنیم بو برای شما را بیشتر معلومات تا 433,000 سامانی خب نمرش 901 38 01 00